соҳаи тандурустӣ ва тиб чӣ қадаре ки мукаммал бошад ҳам вай наметавонад ҳамаи бемориҳоро табобат кунад. Одам офарандаи саломатии худ аст, ки барои он бояд мубориза барад. Аз тарбияи фарзанди солим дида мушкилтар ва шояд муҳимтар коре набошад. Саломатӣ омили асосии фаъолият ва инкишофи мутаносиби кӯдакон аст. Саломатии кӯдакон шарти афзалиятноки рушди иҷтимоию иқтисодии ҷомеа ва иқтидори ҳар як кишвар шуморида мешавад. Ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷманди телевизиони вилоятии Суд, ба таваҷҷӯҳатон барномаи навбатии табиби оилавии манро пешниҳод мекунем. Дар студио бо шумо Насими Абдуллозода. Инак мавзӯе ки мо имрӯз дар барнома матраҳ мекунем кафолати солимии кӯдакон аст. Бо мо буданро аз хотир набароред. нахуст аз зинаи аввал оғоз мекунем. Ҳангоме ки ҳар як падару модари ҷавон соҳиби тифл мешавад, ин албатта хушбахттарин лаҳзаҳои зиндагии ӯ аст. Вале инҷо аз табиб пурсон мешавем ки вақте ки аввалин рӯзҳое ки кӯдак ба дунё меояд, ба чӣ бояд пеш аз ҳама аҳамият дод? Марҳамат. Чӣ ки аллакай гуфта гузаштам, кафолати саломатии ҳар як кӯдак на танҳо аз пизишкон, балки аз худи ҳамун муҳити оила, аз худи модарон вобастагии калон дорад. Дар аввал дар таваллудхона вақте ки кӯдак таваллуд мешавад, албатта мо бо ҳар яки модарон суҳбатҳо мегузаронем оиди он ҳолатҳое ки бевосита бояд ки аз тарафи худи модар нигоҳубин карда шавад ва ҳолатҳое ҳаст ки бояд ки бо ҳамроҳӣ бо ёрдами пизишкон амалӣ гузаронида шавад. Аз ҳамин сабаб ҳам ҳар як кӯдаки навзоде ки таваллуд мешавад, аввалин дараҷа бояд аҳамияти калон ба ширмакони тарзи озод дода шавад. Барои он ки ғизои беҳтар аз шири модар ҳоло дар ҳеҷ куҷо ёфт нашудааст. Барои ҳамин аз тарафи модарон хеле хоҳиш карда мешаванд ки оиди ширмакони тарзи озод аллакай дар вақти ҳомиладорӣ бояд ки маълумот дошта бошанд. Тарафи дигар ин бояд ки ҳарорати он утоқе ки кӯдак таваллуд мешавад, он утоқе ки дар оянда кӯдак дар хона вақте ки мо ихтибос медиҳем дар он хона мебошад, бояд ки ба он аҳамият дода шавад. ҳар як утоқе ки кӯдак бояд дар он ҷо ҳаст, бояд ки аз 26 градус то 32 градус ҳарорати мӯътадил дошта бошад. Ва албатта чӣ ки ҳар як ки мо медонем аллакай ба ҳар як кӯдак, ба ҳар як модар тозагӣ, яъне кидастони тозаи модар лозим аст. Ба ғайр аз он, дар он муҳлите ки модарон дар таваллудхона ҳастанд, аз тарафи мо табибон суҳбатҳо гузаронида мешавад оиди он 5 ҳолате ки бояд ки ҳар як модар ба он аҳамияти калон дода шавад ва ин он ҳолатҳое мебошад ки бояд ки ёрии тиббӣ гузаронида шавад. Ҳар як модар бояд донад. Якум ҳолатҳои хатарнок мегӯянд, ҳолатҳои хатарноки кӯдак. Якум зардшавии ранги пӯст. Агар зардшавии ранги пӯст аз якум рӯзи таваллуд шуда бошад, бояд ки ёрдами пизишкон дар он гузаронида шаванд ва ҳар як табиб аз он бояд бохабар бошад. Дуюм, вақте ки кӯдак аз ширмакконӣ рад мекунад, яъне ғизогирии кӯдак нопурра мешавад, ин яке аз аломатҳои хатарнок мебошад ки ҳар як модар бояд ки ҳам дар хона ва ҳам дар таваллудхона будан бояд онро донад. Аз он ҷумла норасогии нафаскашӣ. Вақте ки мо норасогии нафаскашӣ мегӯем, дар вақти кӯдак ё ки тез нафас мекашад кӯдак, ё ки сустар аз меъёр суст нафас мекашад. Бояд ки дар як дақиқа 40 то 60 маротиба кӯдак нафас гирад. Ва ҳар як модар бояд ки ин рақамҳоро донад ва ин рақамҳоро бояд аз рӯи ҳамин рақамҳо ба норасогии нафаскашӣ, тарзи нафаскашии кӯдакаш аҳамияти хос диҳад. боз яке аз аломатҳои хатарнок ин ҳолати дар ташаннуҷ будани кӯдак, яъне ки ларзиши ҳам дасту пойҳо, ҳам лаб ва умуман вақте ки ташаннуҷ мегӯянд ҳолати кӯдак дар забони тиббӣ карда гӯем гипертонус мегӯем, яъне ки кашиши дасту пойҳо, кашиши мушакҳо. ин ҳолатҳо низ ёрдами амалии ҳар як табиб лозим мебошад. Ва яке аз аломатҳои хатарноки бисёртар вомехӯрад дар кӯдакони навзод ин ҳарорат. яъне ки ҳарорати кӯдак ё ки баланд мешавад, ё ки баръакс паст мешавад. барои ҳамин меъёри мӯътадили ҳарорати кӯдакони навзод аз 36.5
то 37 мебошад ки то даври як моҳагӣ ҳарорати 35 ин мӯътадил мебошад. барои ҳамин ҳар як модар агар ин аломатҳои хатарнокро донад сари вақт ба духтурони оилавӣ ки ҳар як модар бояд ки доимо дар тамос бошад, сари вақт агар хабар диҳад, албатта ба саломатии ҳар як навзод сари вақт ёрдам дода мешавад ва пешгирии ҳар як ҳолате ки оянда кӯдакон бемор мешаванд маҳз аз ҳамин аломатҳои хатарнок пешгирии анамин ҳолатҳо ки оянда ба ориза мебиёрад агар сари вақт ёрдам расонида шавад, албатта кафолати саломатии кӯдак дар сатҳи баланд гузошта мешавад. баъд аз оне ки аз таваллудхона ҷавоб мешавад, аллакай ба қайди марказҳои саломатии минтақавӣ меистанд ҳар як модаре ки навзод таваллуд кардааст. бигӯед ки ҳамин чорабинӣ чӣ гуна мегузарад? Масалан, то чӣ қадар дар қайд меистад кӯдаки навзод ва чӣ гуна корҳоро ҳамшираҳои шавқида шумо ба шумо мерасонад ки духтурони оилавӣ? албатта ҳар як зани ҳомиладор дар қайди назорати антинаталӣ дар марказҳои саломатӣ меистад ва ҳар як ҳамшираи тибби оилавӣ медонад ки дар минтақаи худ чанд зан ҳамин маҳ таваллуд мешавад ва вақте ки онҳо таваллуд мешавад аз худи таваллудхона ба мо хабар мерасад ва ҳар як корманди тиб ҳангоми гардишҳои ҳавлигӣ бо таваллуд шудани кӯдак хабардор мешавад ва 3 рӯзи аввал аз тарафи табиб ва аз тарафи ҳамшира патронажи якуми кӯдак ба амал меояд. ҳангоми патронажи аввал корманди тиб ба пуррагӣ бо ин кӯдак шинос мешаванд ва ҳама ҳуҷҷатҳои тиббие ки ба кӯдак дар давоми зиндагиаш даркор мешавад тайёр мекунанд. ин нусхаи ҳуҷҷати тиббии 026 мебошад ва вақте ки кӯдакро мо ба қайди назорат мегирем, мо бо модар корбарӣ мекунем, зеро ки бисёри модарҳо аввала таваллуд, бисёр таваллуд бо онҳо ҳамон ба нигоҳ карда муомила мекунанд кормандони тиб ва ҳар як кӯдак дар давоми сол аз тарафи кормандони тиб то 15 маротиба дар хона иёдат мешавад. дар шароити марказҳои саломатӣ бошад ҳам дар давоми сол 12 маротиба ташриф ба марказҳои саломатӣ ба қайд гирифта мешавад ки ин ҳам барои гирифтани муоинаи мутахассисон, гирифтани ваксинатсияи кӯдак, ваксинатсияи профилактикии миллӣ ва ҳар маҳ аз тарафи кормандони миёнасоҳа ҳар якта кӯдак дар як моҳ 3 маротиба 4 маротиба ташрифи хонагӣ гузаронида мешавад ва ҳангоми бемор шудани кӯдак аз тарафи табибон низ кӯдак иёдат мегардад. дар марказҳои саломатӣ ҳуҷраи модару кӯдак фаъолият мебарад ки дар он ҷо ҳар якта модар метавонад ба худ саволҳои дошта буда бо мутахассиси ҳамин ҳуҷра корбарӣ намуда ба ҳар як саволе ки оиди кӯдакаш ва ё занро безобита мекунад саволу ҷавоб дода маслиҳатҳои муфид гирад. дар ин марказҳои саломатӣ боз ба роҳ монда шудааст муоинаи мутахассисон. ин ҳам мешавад духтурони чашм, духтурони асабшинос, духтурони ҷарроҳ ва ҳар якта ҳамин соҳаҳо низ бо навбати худ агар зарурият бошад дар хона кӯдакро иёдат мекунанд, чӣ дар марказ, чӣ дар хона. ҳар якта кӯдак ба оилаи худ, ба модару падари худ фарзанди деринтизор бошад, фарзанди дилхоҳ бошад, зеро ки кӯдак ҳамхел сер будан ёки пӯшонидану хӯронидан ин як вазифаи падару модар намебошад. вазифаи падару модар бо масъулияти кӯдак дохил мешавад, тарбияи кӯдак, ҳолати равонии кӯдак низ ба вазифаи падару модар дохил мешавад. аз сабаби ки ҳамин мигратсияҳое ки беруна ба тоҷикистон бисёр мебошад, хатари баланд шудани бемориҳое ки бо ваксина идорашаванда баланд шуда истодааст. барои ҳамин ба ҳар як модарон, ба ҳар як оила, ба ҳар як волидайни вилояти Суғд гуфтанӣ мебошам ки ба ҳамин масъулияти кӯдакони худдошон аҳамияти калон диҳанд, зеро ки масъулияти кӯдак ин яке аз аспектҳои асосии соҳаи тиб мебошад. мо бояд кӯдакҳоро бо ваксина фаро гирем ки вақте ки бо дучор шудан бо ҳамин бемории сироите ки бо ваксина идорашаванда мебошанд, кӯдак эмин бошаду касал нашавад, зеро ки ин бемориҳо
бениҳоят бемориҳои вазнӣ мебошанд ки ҳангоми гирифтор шудани кӯдако онҳо бисёр ҳам азият мекашанд, дар муҳлати дароз ҳарорати баланд мекунанд. Ҳангоми гирифтор шудани бо ин бемориҳо кӯдак ба ҳолатҳои вазмин гирифтор шуда фавт ба оварда расонданаш мумкин. Дар ҳамин ҳуҷраҳои модар ва кӯдак табибони ихтисоси баланд мебошанд ки бо вақте ки бо бемориҳои сироятӣ, бо бемориҳои музмин кӯдак гирифтор мешавад, дар марказҳои саломатӣ шароитҳо ташкил карда шудаанд барои барқарор намудани саломатии кӯдак. Ва вақте ки бо ҳар хел ҳолатҳои ногувор дар оила дар кӯдак гирифтор мешавад, онҳо бояд бо табибони оилӣ дар тамос бошанд. Вақте ки кӯдак ҳарорати баланд мекунад, ваҳо мегирану марказҳо мебаранд. Ваҳо набояд ки марказҳо биранд, ваҳо дават ба хона табибо я кормандони тибба дават ба хона карданд дар кор ки кӯдаки бемор азият накашад. Ҳар якта кӯдак мисли шаҳрвандони калон як ҷузъи ҷамъият мебошад ва онҳоям ҳаққу ҳуқуқи худошонро доранд. Аз тарафи конвенсияи ҳифзи кӯдак ҳар якта кӯдак бояд ки бо ваксина фаро гирифта шавад. Ин новобаста аз майлу аз хотироту аз хоҳиши падару модар ҳар якта кӯдак бояд ки бо ваксина фаро гирифта шавад. Ин ҳаққу ҳуқуқи кӯдак мебошад. чили ки мо гуфтем инҷо, албатта ҳар як кӯдаке ки ба дунё меояд бо олами вирусҳо бактерияҳо пеш аз ҳама сару кор пайдо мекунад ва бигӯед ки чӣ гуна бемориҳои сироятӣ метавонад кӯдаконро, навзодонро махсусан азият диҳад ва чӣ хеле ки муаллима гуфтанд пас аз нагирифтани ваксинаҳое ки махсусан аз рӯи нақша ҳаст ва чӣ гуна бемориҳо ё ки оризаҳо оварда расониданаш мумкин аст. чӣ хеле ки мегӯянд насли солим, ҷомеаи солим, кӯдак бояд солим таваллуд шавад, солим ба воя расад. Агар ӯ солим ба воя расад, ба ҷамъият ягон мавқеи худро ёфта ёрдам мерасонад. Кӯдак бояд таваллуд шуд бо шири модар таъмин карда шавад, хусусан рӯзҳои аввал, 2-3 рӯзи аввал ки онро малозива мегӯянд ё ин ки фалла мегӯянд, аз витаминҳо, микроэлементҳо ва подтанҳо ё ин ки антиселлаҳо бар зидди бемориҳои сироятӣ он бой мебошад, бояд онро кӯдак истеъмол кунад. Кӯдак бояд то шимогӣ, албатта фақат шири модар, танҳо шири модар. Ба кӯдак об ҳам намедиҳем, чунки обе ки дар таркиби шири модар ҳаст талаботи кӯдакро қонӣ мегардонад. Баъзан модароне ҳастанд ки ширам кам мегӯянд, барои ҳамин ширҳои сунъӣ медиҳанд. охе ин хел гап нест ки ширам кам бошад. Бояд онро шир диҳанд ҳар сари ақаллан 3 соат. Шир агар дода истанд, шир пайдо шудаам мегирад, кӯдак солим ба воя мерасад. Мана ҳаво гарм шуд, дар шаҳру навоиҳо бемориҳои сироятӣ, хусусан диарея ё ин ки дурунрӯӣ бисёр мешавад. ин аз чӣ ба вуқӯъ меояд? Масалан, ҳаво гарм шуд, талаботи мо ба об зиёд мешавад. бисёриҳо хусусан дар навоиҳо, районҳо оби ошомидани надоранд, онҳо аз ҷӯйборҳо, ҳавзҳо истифода мебаранд, дар онҳо зарф мешӯянд, либосҳоро мешӯянд, дастурӯяшонро мешӯянд. кӯдакон ки онҳо ба қонуни гигиенаи шахсӣ риоя намедиҳанд, тармиҳои пухтарасиро ношуста истеъмол мекунанд. ҳозир ҳаво гарм, паша бисёр, паша кун вазифааш чи? Аз як ҷо ба ҷои дигар ҳамон микробҳоро бурда мерасонад ки ин ҳам боиси беморшавии кӯдак мебошад. Диарея чист? Ин баланд шудани ҳарорат, зуд қай кардан, охлоти суюқ зиёда аз 3 маротиба дар кӯдак дида мешавад. Агар сари вақт ба духтур муроҷиат накунанд, онро муолиҷа накунанд, ҳолати кӯдак то рафт зиёд вазнин мешавад. ин ба ҳолатҳои вазнин оварда мерасонад. чӣ бояд кард? Якум, ба қоидаи гигиенаи шахсӣ риоя кардан дар кор, дастҳоро тез тез бо собун шустан дар кор, хусусан пеш аз хӯрок, баъд аз ҳоҷат. либосҳои кӯдаконро ба мавсими сол нигоҳ карда пӯшондан дар кор, хонаҳоро зуд шамол додан дар кор, кӯдаконро эмгузаронӣ гузарондан дар кор. кӯдакон хусусан то шимагӣ фақат шири модар бояд хӯранд, баъди шимагӣ баъд ғизоҳои иловагӣ дода мешавад. бо бемории сироятӣ, масалан бемории шадиди роҳи нафас мегӯянд, ин вақти тираму зимистон бисёр мешавад, чунки ҳаво хунук, ҳама кӯдаку калон ба хона медароянд. як кас ба каси дигар ин гузаштанаш бо роҳи нафас, бо роҳи гап задан, суҳбат осон мешавад. дар ҳамин давраҳои гарми сол ки хатари гирифторшавии кӯдакон ба дарунравӣ бисёр мебошад, дар марказҳои саломатӣ, именно дар маркази мо ҳуҷраи нуқтаи 11 обдӯшӣ
ташкил карда мешавад ҳар 3 маҳи тобистон ки дар он ҷо як мутахассисони соҳа яъне ҳамшира ва табиб фаъолият мебаранд. ҳангоми пайдо шудани нимин аломатҳои кӯдакро бояд фавран аз тарафи волидайн ба марказҳои саломатӣ тариқи телефон, тариқи даъват ба хона огоҳ кунанд ки зеро дар ҳамин ҳуҷра кадом корро ба сугут мерасад. вақте ки кӯдакҳое ки бо ҳамин беморӣ ба қайд мегирем, мо кӯдака ба ҳамин ҳуҷра оварда аз тарафи корманди тиб бо иштироки модар кӯдакро бо ригидрон, бо хокаҳои орс мо таъмин мекунем ва давоми 6 соат кӯдак дар ҳамин ҳуҷра мехобад. аз тарафи корманди тиб ҳамаи хизматрасонии тиббӣ оиди додани ҳамин хокаи ригидрон ба ҷо расонда мешавад ва модар дар он ҷо қарор дорад пеши назди кӯдакаш. ин ба кӯдакаи калон манфиати калон аз тарафи корманди тиб бошад. ҳама хизматрасонии тиббӣ дар давоми 6 соат ба ҷо оварда мешавад. ин чӣ метавад? кӯдак беморхона намерад, оилава манфиат мешавад. давоми 3 рӯз мо метавонем кӯдакро солим гардонда дар ҳамин ҳуҷраҳои аз даҳон обдиҳӣ мо табобат кунем. ин хизматрасонӣ ройгон аст? албатта ройгон аст. дар ҳуҷраҳои ҳамин аз нуқтаи обдиҳӣ, аз даҳон обдиҳӣ ҳамаи маводҳои зарура лозимӣ аллакай ҳаст, тайёр карда мондагӣ. мутахассисои соҳа кор мекунанд ва давоми 3 маҳ, ҳамин давоми сол ба мо тақсим фаъолият мебарем. локин ҳамин 3 маҳи тобистон бисёртар муроҷиат мешавад. ташаккури зиёд мегӯем. хеле маслиҳати хуб ва барои он нафароне ки намедонистанд дар марказҳои саломатӣ, махсусан дар маркази саломатии рақами 2 гуфтанд, ин гуна ҳуҷра қарор дорад ва фаъолият ҳам мекунад. шумо метавонед бемалол дар давоми рӯз саломатии кӯдакатонро барқарор намуда баргашта ба хона равед бо саломатии хуби фарзандатон. анакнун бигӯед ки вақте ки ҳар як кӯдак таваллуд мешавад, дар ҳолатҳое мешаванд ки дарҳол онро ба қайди асабшиносова мегузоранд, чунки ба фикрам момодояҳо ва он нафароне ки таваллудро қабул мекунанд медонанд ки ҳолати кӯдак аллакай аз сами соатҳои аввалин маълум аст. чӣ гуна ба шумо муроҷиат мекунанд, ба қайд мегиранд? оё ба фикрам солҳои охир шумораи зиёди кӯдакон бо нуқсонҳои асабӣ ё ин ки нишонаҳои бемориҳои асабӣ ба дунё омада истодаанд? яке аз проблемаҳои асосие ки имрӯз дар байни кӯдакон вомехӯрад, ин бо бемории асаб бениҳоят муроҷиат бисёр шуда истодааст. пеш аз ҳама сабабҳои асосии беморшавӣ ба бемории асаб дар байни кӯдакон, ин пеш аз ҳама саломатии модар аст. ин ҳам бошад бояд ки пеш аз ҳомиладоршавӣ аллакай падару модар барои ҳомиладоршавӣ тайёр шуданашон лозим аст. пеш аз ҳама саломатии онҳо бояд пурра барқарор бошад. пеш аз он ки зан ҳомиладор шавад, аз тарафи марказҳои саломатӣ, аз тарафи табибони оилавӣ, аз тарафи акушер-гинекологҳо ба онҳо тавсияҳо дода мешавад ки бояд пеш аз ҳомиладоршавӣ истифода бурдани як-ду намуд доруворӣ, яъне туршии фолат, дорувориҳои дорандаи препаратҳои оҳан истифода бурда мешавад. ин аллакай то ҳомиладоршавӣ, яъне истифодаи ин дорувориҳо ба ҳамин ҳомиладоршаванда боис мешавад барои дуруст инкишоф ёфтани найчаи асаби ҳамон аллакай кӯдак. ба ғайр аз он, баъде ки зан ҳомиладор мешавад, аллакай онҳо дар қайди табибони оилавӣ дар қайд гирифта мешавад ва бояд ки то давраи таваллуд 8 маротиба муроҷиат кунад ба табиби оилавӣ, ба табиби минтақавӣ оиди дуруст будани саломатии ҳам худи ҳомилазан ва кӯдаке ки дар батни ӯ қарор дорад. вақте ки агар аз тарафи волидайн ҳамин талаботҳое ки аз тарафи тандурустӣ пешниҳод карда мешавад, вақте ки дуруст риоя кунад,
албатта ин якчанд маротиба пешгирӣ на фақат бемории асаб балки ҳамаи намуди бемориҳо мегардад. Ба ғайр аз он ду маротиба скрининги чуқур гузаронида мешавад. Скрининги чуқур ин чӣ гуфтани гап? Яъне ки гузаронидани ташхиси ультрасадои кӯдак дар батни модар. Дар ин вақт мо чӣ кор мекунем? Мо ҳамаи нуқсонҳое ки дар ҳамон кӯдак ҳаст, мо аллакай пешакӣ дарёфт мекунем ва роҳи табобат ва пешгирӣ онро аллакай дар дуни ҳомиладорӣ мегузаронем. Лекин сад афсӯс ки имрӯз бисёри кӯдакон бо бемориҳои асаб таваллуд мешаванд. Сабабҳои асосӣ ин на фақат масалан дар вақти таваллуд кӯдак таваллуд шуду масалан ягон осеб гирифту баъд вай ҳамин ҳолати масалан осеб мо мондем. Не, ин балки дар аллакай дар даруни ҳомиладорӣ, яъне ки агар ҳомилазан дар давраи ҳомиладорӣ агар ба ягон бемориҳо гирифтор шавад, агар ҳомиладорӣ бо масалан камхунӣ гузарад, бо токсикозҳои баланд гузарад, бо баландшавии фишори хун ё ки бо бемориҳои соматикӣ ва сироятӣ вақте ки агар давраи ҳомиладорӣ гузарад, аллакай ин боиси бемории асаб, яъне ки перинатальная энцефалопатия дар ҳамин ҳолатҳо аллакай таваллуд мешаванд. Ва онҳо баъде ки таваллуд мешаванд, ҳамин бемориҳо ба қайд гирифта мешавад, аллакай ба табибони асабшинос муроҷиат мекунанд аллакай аз баъди ихтибос додан аз таваллудхонаҳо. Онҳо то пурра барқарор гардани саломатии онҳо аз тарафи асабшинос назорат карда мешавад. Ба ғайр аз ин проблемаҳои дигари бемории асаб дар байни кӯдакон ин ҳам бошад аз ҳамон нисбати сину сол ақиб мондани инкишофи ҷисмонӣ онҳо мебошад. Ақибмонии инкишофи ҷисмонӣ ва психомотории ин кӯдакон вобаста аст албатта пеш аз ҳама аз ғизои солимӣ ин кӯдакон мебошад. Хеле ки мана мутахассисони дар инҷо нишаста гуфтанд, истифода бурдани ғизои солим, яъне ки аз рӯзи аввал истифода бурдани шири модар ва баъди 6 моҳагӣ истифода бурдани ғизои иловагӣ ки дорондаи микроэлементҳо ва витаминҳо мебошад, зарур аст. Ва ҳар як волидайн бояд нисбати ҳамин ғизои кӯдак бояд маълумоти пурра ва саҳӣ дошта бошад. дар маркази мо, маркази саломатии рақами 2 шаҳри Хуҷанд, маркази дастгирии ҳамаҷонибаи оила ва кӯдак фаъолият мебарад ки ин ҳамин моҳияти ҳамин марказро ман фаҳмондане ки ҳамин марказ аз давоми 3 сол иса фаъолият мебарад. Дар ин марказ мо ҳама кӯдаконе ки оқибмонии ақлӣ, равонӣ, ҷисмонӣ, рӯҳӣ доранд, дар марҳилаҳои аввал бо муоина иҳота карда ёрии амалии тиббӣ расондан дорад. Ва дар ин марказ ҳама мутахассисони соҳа, нутқшинос, дефектолог, мутахассиси оид ба машқ, психолог, духтури асабшинос, духтури педиатр, кӯдакон фаъолият мебарад. Ва мо дар ҳамин марказ вақте ки суҳбат мекунем ба кормандони тиб мефаҳмонем ки ҳангоми ташриф ва ҳангоми суҳбат дар оила вақте ки ҳамон оила дохил мешаванд, дарёфти саривақтӣ, дарёфти барвақтии ҳамин намуди кӯдаконе ки бо ҳамин аломатҳо зиндагонӣ мекунанд, яъне ақибмонии нутқӣ, равонӣ, асабӣ ва ё ҷисмонӣ доранд, саривақт бояд ки дар марҳилаҳои аввал бояд ба ҳамин шӯъба, ба ҳамин марказ муроҷиат кунанд ки зеро чӣ қадар ки пештар муроҷиат кунанд, ҳамон қадар муолиҷа дар сатҳи баланд мешавад, ҳамон қадар ҳар якта бемориҳо табобат мешаванд. Ин намегӯем ки ҳамин албатта бемориҳои вазнӣ, не ҳамин модарзодӣ, не ҳамин оқимонии нутқ, дертар ра рафтан, дертар гап задан, лакнати забон, ҳамин гуна ҳама бемориҳое ки дар стадияҳои аввал ҷой доранд, мо дар саривақт ба ҳамин марказа мо равона мекунем, бо муолиҷаҳои зарурӣ кӯдакро фаро мегирем.
бинандагони гиромӣ, барномаи мо идома дорад. Саволи навбатие ки ман мехостам мутахассиси дигар пешниҳод бикунам, аслан гирем агар бемориҳои роҳу нафас, он бемориҳое ки аслан ба чизе гӯем барои кӯдакон анъанавӣ дохил мешаванд ва яке аз мутахассиси бузурги соҳаи тиб гуфтааст ки ҳар як кӯдак бояд ки аз ин беморӣ гузарад, то ки барои худ масъулият пайдо кунад, ҳам якчанд бемориҳое ки бояд вай паси сар кунад, то ки масъулият пайдо кунад. Дар бораи бемориҳои роҳи нафас чӣ гуфта метавонед? Чунки ба фикрам аз авони ҳамин навзодӣ ҳам кӯдакон метавонанд ки ба ҳамин бемориҳо гирифтор шаванд. кӯдак ин шахсе ки аз давраи таваллуд то синни 18 сола кӯдак ҳисоб меравад. саломатии кӯдак на танҳо дар вақти баъд аз таваллуд, лекин пеш аз таваллуд, вақти дар марҳилаи дохили батнӣ, аз он ҳам пештар то ҳомиладоршавӣ вобастагӣ дорад. Чунки чхеле ки дар инҷо таъкид карданд, аз падару модари солим кӯдаки солим таваллуд меёбад. барои ҳамин мо барои дарёфт намудани кӯдакҳои солим мо бояд бо волидайни онҳо корбарӣ кунем. барои ҳомиладоршавии онҳо мо корҳои фаҳмондидиро ташкил кардан мо дар кор. мо бо бемориҳо, кӯдакҳои бемор дучор мешавем ва беморхонаи мо ин беморхонаи махсус гардонида мебошад дар вилоят ягона беморхонаи махсус гардонида. дар он ҷо беморон бо бемориҳои роҳи нафас, бемориҳои навзодон, бемориҳои хун, бемориҳои гурда ва роҳи пешоб, бемориҳои узвҳои ҳозима, дил ва тарбот ва бемориҳои асаб табобат мегиранд ва саломатии худро барқарор мекунанд. барои саломатии кӯдак якум ин лозим мебошад пешгирии беморӣ. чунки мо дар беморхона ба ғайр аз корҳои табобатӣ боз корҳои амалӣ, таблиғоти ташвиқотӣ мобайни аҳолӣ бо воситаи ахбори умум, инчунин бо тариқи авиатсияи санитарӣ шӯъбаи ташкилӣ методи мо корҳои амалии методии худро ба шаҳру муассисаҳои тандурустии шаҳру ноҳияҳои мерасонем ва барои пешгирии бемориҳои кӯдакон ҳиссаи худро мегузорем. пешгирии беморӣ нисбати табобат кори осонтар мебошад. барои ин мо сатҳи дониши волидайнро нисбати ҳамин бемориҳо, нишонаҳои беморӣ, оиди инкишофи дурусти кӯдак, оиди ғизодиҳӣ, оиди обитобдиҳии кӯдакон, бурдани тарзи ҳаёти солим, инҳо мо корҳои фаҳмондидиро нисбати ин чорабиниҳо ба аҳолӣ гуфта истодаи мо дар кор. кӯдакӣ ин марҳилаи калони ҳаёти одам мебошад ва тибқи адабиётҳои тиббӣ кӯдакӣ худ як кӯдакӣ бошад ҳам якчанд давраҳои худро дорад ва марҳилаҳои худро дорад ва ҳар як ин давру марҳила ва худи хусусиятҳои морфофунксионалии худро доранд ва аз ин мо инҳоро донистани мо дар кор. инчунин волидайн оиди ин дониш пайдо карданашон дар кор ки дар ҳар як марҳила кадом бемориҳо вомехӯранд, бо чӣ гуна дигаргунӣ кӯдак дида мешавад, ҳамаи ҳамиҳо донанд. онҳо оиди нишонаҳои беморӣ аллакай маълумот пайдо карда сари вақт муроҷиат мекунад. аҳолӣ донистанаш дар кор дар кадом ҳолатҳо тез ба муассисаҳои марказҳои саломатӣ муроҷиат кардану донистанашон дар кор. давраи ҳомиладоршавӣ бо пайдошавӣ ва инкишоф ёфтани узву системаи организм хусусиятро дорад ва дар ин марҳила ҳангоми таъсироти манфӣ омилҳои берунӣ дарунӣ хатарнок ҳангоми таъсир намудан дар кӯдак ҳар гуна нуқсонҳои модарзод пайдо мешавад, бемориҳои ирсӣ пайдо мешавад. инчунин ҳангоми сироят доштани волидай модараш кӯдак сирояти дохили батнӣ мегирад ва ин оянда метавонад ба мурдатаваллудшавӣ ё ки пеш аз муҳлат таваллуд ёфтани кӯдак сабаб шавад. барои ҳамин ман мехостам ки боз як бор таъкид кунам ки 10% саломатии аҳолӣ кӯдакон низ вобаста аз табибон мебошад. 90% ин мондагиш вобаста аз худи волидайни кӯдакон мебошад ва мехостам ки онҳо нисбати баланд бардоштани ин сатҳи дониши худ корбарӣ кунанд. ҳозир масъалаи
дарёфт намудани маълумотҳо ягон мушкилӣ нест. Дар ҳар як расонаҳо ваҳо махсус вуҷуд доранд ки дар он ҷо ҳар як маълумотро гирифта нисбати инкишофи дурусти кӯдаки худ маълумот пайдо карда оиди саломатии онҳо бетараф набошанд. яке аз проблемаҳое ки имрӯз дар ҷомеаи мо дар байни кӯдакон проблемаи глобалӣ аст, ин ҳам бошад истифода бурдани телефон ва гадҷетҳо, чӣ ки гуфтед, гадҷетҳо ва тамошо кардани ҳар гуна мултфилмҳо аз телевизионҳо мебошад, ки ин боиси ақибмонии нутқ, ақибмонии рӯҳӣ ва вайроншавии рафтори ин кӯдакон вобаста ба ҳар як синни сол мебошад. Дар расонаҳои интернетӣ аллакай ҳамин ташхисҳо бисёр шуда истодааст. Ин ҳам бошад цифравой аутизм мегӯем. Рӯзе нест ки масалан мо агар фаъолияти кориҳо мо давоми 8 сол мо агар дар соҳаи тандурустӣ кор карда истода бошем, агар солҳои аввал мо дар рӯзҳои қабули беморонумон дар як ҳафта 1-2 нафар кӯдакон бо ҳамин гуна ташхис агар муроҷиат мекарда бошанд, имрӯз бошад дар як рӯз аллакай якчанд маротиба якчанд кӯдакон муроҷиат мекунанд бо ҳамин аломатҳои яъне ки цифровой аутизм. ин бемориро бояд ҳар як падару модар дар бораи ин бемориҳо каме камтар бошад ҳам маълумот бояд дошта бошанд, зеро дар ҳар як хона имрӯз шароит ҳаст, ҳама оинаҳои нилгун доранд, истифода мебаранд. Дар ҳар як дасти падару модар телефонҳои мобилӣ ҳаст, ки ҳамаи онҳо замонавӣ мебошад ва сад афсӯс ки кӯдакони онҳо аз ҳамон гадҷетҳо истифода мебаранд. Аз ҳаррӯза фаъолияти мо маълум мегардад ки асосан ба ҳамин хатогӣ роҳ медиҳад модарон. Барои чӣ модарон? Барое ки бисёртар бо кӯдакон, барои нигоҳубини кӯдак модар асосан машғул ҳастанд. Барои ҳамин дар давоми рӯз аллакай мо мушоҳида мекунем ки вақте ки мо ташриф ба хонаи кӯдакон барои дидан мерем ё ки умуман аллакай худи кӯдакон ба ҳамроҳии модарашон вақте ки ба назди мо ташриф меоянд, дар дасти онҳо телефон бо ҳар гуна намудҳои филмҳои тасвирӣ ва видеороликҳое ҳаст, ки аллакай ҳамин кӯдаконро рӯҳан ба худ ҷалб мекунад. ҳам овози ҳамон видеороликҳо, ҳам акраски ҳамон чиз ва тарзи ҳамон бурдани ҳамон мултфилмҳо аллакай кӯдакро ба худ ҷалб мекунад ва кӯдакон майли ҳамон дидани ҳамон роликҳо мешаванд. Ва аллакай мо мебинем ки кӯдакон дар синни 8 моҳа 9 моҳа аз гавҳораашон оини нилгун тамошо мекунанд ва онҳо паи кори худашон мешаванд. Лекин аз тарафи дигар бошад, вақте ки кӯдак агар ноором нашавад, агар вай давоми рӯз тамошо карда мешинад филмҳои тасвириро. Лекин вақте ки ҳамин бо рафти замон бо 3 моҳ 4 моҳ вақте ки ҳамин ҳолат мешавад, аллакай мо вақте ки кӯдак муроҷиат мекунад, аллакай мо дар синни 1 солагӣ ақибмонии нутқи кӯдак, вайроншавии рафтори кӯдак, вайроншавии инкишофи рӯҳии ҷисмонии кӯдака аллакай мо мушоҳида мекунем ва бо ҳамон модарон масалан ҳамсӯҳбат мешавем ки сабаби асосиш чӣ ҳамин шуд ки ҳамин кӯдаки шумо ба ҳамин ҳолатҳо гирифтор шудааст ва мо таъкид мекунем ки шумо истифода мебаред ҳамин телефон ё филмҳои тасвирро. Во бисёри онҳо аввал инкор мекунанд ки не мо истифода намебарем, лекин мо мутахассис ҳастем, мо медонем ки ҳамин кӯдакони ҳамо истифода мебаранд. Аллакай аломатҳои хоси ҳамин бемориро ба мо аён мешавад. Бод мо дубора 3 бора вақте ки таъкид карда мепурсем, баъд онҳо дар ҳақиқат иқрор мешаванд ки камбудӣ аз тарафи худашон ҳамин ҳолат шудааст ва ин аллакай дар синни масалан то 2-3 солагӣ то пайдошавии нутқи ин кӯдакон. Баъди 2-3 солагӣ вақте ки истифода мебаранд, вақте ки агар кӯдак нутқ пайдо кардааст, лекин инкишофи онҳо умуман ба синни сол мувофиқ дуруст, лекин баъди 2-3 солагӣ истифода бурдани ҳамин телефонҳо ва мултфилмҳо вақте ки бисёр шавад, аллакай онҳо парешонхотир мешаванд, яъне ки
аломатҳои серҳаракатӣ ва диққатпарешонӣ мушоҳида карда мешавад дар байни ин кӯдакон. Яъне ки ин кӯдакон чӣ хел мешаванд? Инҳо серҳаракат ба суханҳое ки аз тарафи масалан гирду ён мешавад аҳамият намедиҳанд, ба кори худ овора мешаванд, худашон ба худашон ҳархела гап мезананд. Яъне ки бо истилоҳи худи волидайн бо мегӯянд ки инҳо ба забони русӣ ё англисӣ гап мезананд. Не, ваҳо онҳо чизе ки калимае ки онҳо аз ҳамон мултфилму аз ҳамон сомонаҳо мебинанд, ҳамон як-ду калимаашро худашон намедонанд ки чӣ гуфта истодааст, лекин аз забони онҳо мебурад. аммо волидайн хурсанд мешавад ки кӯдаки ман забони русӣ ёд гирифтааст, лекин ин албатта ин хатогии бениҳоят калон аст. Баъд давраи мактабӣ ҳаст ва давраи мактабӣ аллакай дар синфи масалан аввали мактабӣ, яъне синни 7 солагӣ кӯдакон вақте ки майли тамошои ҳамин телефону телевизор мешаванд, онҳо ба ақиб мондан аз дарсхонӣ мушоҳида карда мешавад. Яъне ки хотирпарешон, онҳо ҳамон мавзӯъҳое ки аз тарафи программаҳои мактабӣ пешниҳод карда мешавад, онҳо танқисӣ мекашанд барои аз ёд кардани ҳамон вазифаҳо. Мо таъкид менамоем ки аз истифодаи бурдани ҳамин гаджетҳо даст кашанд волидайн. дар фарҷоми барнома аз ҳар кадоми шумо хоҳиш мекардем ки бобати ҳамин кафолати саломатии кӯдакон маслиҳатҳои худро пешниҳод мекардем ва албатта таманноҳои худро. Марҳамат. Вобаста ба имрӯза мавзӯи барнома ба ҳамаи тамошобинон гуфтанӣ ҳастам ки ҳамин табибони оилавӣ ҳамчун аъзои оилаи шумо бояд бошанд ва ҳамавақт бояд шумо дар тамос ҳам тариқи телефонҳои мобилӣ бошад, ҳам тариқи худмуроҷиат ё фарёд кардан ба хонаи худ, ҳамавақт паҳлӯи ҳамдигар бошеду ва маслиҳатҳои муфиде ки аз тарафи мутахассис дода мешавад, аз он истифода бурда баҳри пешгирии бемориҳо дар байни кӯдакони шумо ҳамавақт маълумоти пурра ва дақиқ дошта бошед. албатта ҳар як кӯдак узви оила мебошад ва ман мехостам ки барои он ки ҳамин кӯдак саломат, кафолати саломатии кӯдак дар дараҷаи баланд бошад, бояд ки ҳамаи оила ҷамъбаст бо табибон дар як ҷое, ки бояд ки ҳамавақт дар як чихеле ки мегӯянд дар як мушти даст бошанд. тавсияи ман ҳамин мебошад ки ман мехостам ки ҳар як волидайн нисбати кӯдаки худ бо худмуолиҷаи бемориҳо машғул нашаванд. ҳангоми пайдо шудани нишонаҳои беморӣ ки ташвишовар мебошанд, онҳо дарҳол ба коркунони тиб муроҷиат намоянд ва мехостам ки кӯдакони онҳо ҳеҷ гоҳ бемор нашаванд. ба фарзандони худ бо диққат бошед. онҳоро бо як меҳру муҳаббат, бо як эҳсосият ба воя расонед ва ягон бо фарзандотон касал нашавад. чихеле ки мегӯянд пешгирии беморӣ, хусусан бемории сироятӣ беш аз муолиҷа мебошад. Барои ҳамагон тавсия медиҳам ки барои пешгирӣ кардани бемории сироятӣ ҳама якҷоя мубориза баранд. ташаккул додани тарзи ҳаёти солим яке аз неъматҳои пурарзишест ки мо метавонем ба фарзандони хеш пешниҳод бикунем. дарки талаботҳои тарзи ҳаёти солим ва пайваста риоя кардани онҳо асоси нигоҳ доштани яке аз арзишҳои муҳимтарин саломатии бардавом барои солҳои зиёди хушбахтонаи ҳаёти кӯдакони шумо аст. Ин буд барномаи навбати табиби оилавии ман дар телевизиони вилояти Суғ ва бо шумо будан Насими Абдуллозода. Барои таҳияи барнома ба маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим дар вилояти Суғ арзи сипосу баён мекунем. Саломатии хеш ва наздиконатонро доимо эҳтиёт кунед. То барномаи оянда хонобод бошед.